дар баробари ҳарифаш аз Чехия қарор мегирад. Мартин Бездек, варзишгари 20 сола аз Чехия. ӯ яке аз варзишгарони навтаҷриба аст ва толеи ӯро бубинед ки дар 2 давр истироҳат карда буд, аммо Комроншоҳи Стопирён 2 ҳарифашро қабл аз ин аз садди роҳ бардошта буд ва ба ин ҷо расид. ҳамон лаҳзаи аввал дови Комроншоҳ қариб буд ки омад кунад ва дар иҷрои фан пешдастӣ гирифт дар баробари ҳарифаш. вале ҳариф низ як суръати баланд барои иҷрои ҳамон фан дошт. бори дигар ҳарифи тозанафас дорад рӯбаро Комроншоҳ. довар манъ мекунад бо сабаби муқовимати нодуруст ё ҳамон як мухолифати дар бахши гирифтан носазо ба ҳарду корди зарди ҷазо дод. довар рақобат идома мекунад. ҳамон ҳаракати маъмулии техникаи пои бо суръат. усули зарбаоӣ низ ба кор нарафт аз сӯи Бездик Мартин. ба ҳамин тартиб рақобат идома дорад. фурсат ҳаст то анҷоми вақти асосӣ. пас аз ҳамин пирӯзӣ Комроншоҳро дар даври чаҳорякниҳоӣ хоҳем дид. усулҳои пойзанӣ ба нукоти ҳассос. аз ҳар ҳаракати ҳариф мебояд хуб таваҷҷӯҳ кард, вагарна варзишгарони навтаҷриба низ метавонанд баъзан ҳаракоти ғайричашмдошт истифода кунанд. Бензик Мартин дар миёни ҷавонон дар бозиҳои олимпии Буэнос Айреси Аргентина соли 2018 иштирок кардааст ки барандаи нишони нуқра шудааст. аз ин лиҳоз яке аз варзишгарони бомаҳорат аст. ин аввалин бор аст ки дар Гранд Слам иштирок мекунад. дар 20-солагӣ миёни бузургсолон бори аввал ва миёни наврасон чемпиони Аврупо ҳам ҳаст. дар мавриди дастовардҳои Комроншоҳ дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳонии ҷудо мухлисону ҳаводорон медонанд зидди ҳамла мекунад Комроншоҳ ва аз гардан бо гирифтани ҳамон кумиката ё ҳамон тарзи қапидани нодуруст баъзан эҳтиёт бояд кард, вагарна баъзе аз лаҳзаҳое ки ҳамовард кӯшиш мекунад то аз қапидан аз гӯшаву уман канори ҳамон кумикат чӣ мегӯянд ҳамон ҷудогии ҳариф баъзан метавонад ки хилофи қонуни ҷудо бошад. чиматаи маъмул ва зидди ҳамла Комроншоҳ дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ. бубинед ба чӣ шакл бо таҷрибаҳо метавонанд ки ҳарифони худро аз пой дароваранд. варзишгаре ки дар 2 давр истироҳат карда буд ва Комроншоҳ ки 2 давр пирӯзӣ дошт, билохира бо як пирӯзии дигар дар баробари ҳарифи тозанафасаш тавонист ки ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ биравад. ҷое ки ғолиби ҷуфти Кочманли ва Сагитбек Асилан аз Қазоқистонро интизор хоҳад шуд.